салом ба роғибони футболи тоҷик. нақши навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври 18-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум барои баъзе дастаҳо хотирмон сипарӣ шуд ва бархе тимҳои дигар вазъияташон дар ҷадвали мусобиқа андаке ба қавле муташанниш гашт. гап сари дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд меравад ки акнун кам-кам аз ҳарифи ҷадвалии худ қафо мемонад. 2 давр пеш ин даста дар муқобили Ёқути шаҳри Ваҳдат мусовӣ кард ва аз Ҳулбук бо 2 имтиёзи кам қафо монд ва акнун бо дастаи Сомони Данғара низ 3 имтиёз ба даст овардан натавонист. ҳоло ин даста аз Ҳулбук бо фосилаи 5 хол дар мавқеи дуюм қарор гирифтааст. Ҳулбук бошад барои чемпионӣ қадамҳои худро устуворона ба пеш мегузорад. ҳарчанд дастаи Парвоз ҳоло як бозӣ кам дорад, аммо Ҳулбук ғайри рақобати мушкил бо Парвоз дигар ягон бозии дардисарсоз дар пеш надорад. тағйироти ҷолиби дигар дар ин давр ин буд ки Сомони Данғара мавқеи сеюмро билохира аз даст дод. Моҳири Ёвон бозиҳои худро бо ғалаба паси сар мекунад ва дар ниҳоят тавонист ки ба мавқеи сеюми ҷадвал барояд ва ҷои чорумро ба Сомони Данғара ҳадя намояд. ана ҳамин хел тағйиротҳои хеле ҷиддиро даври 18-уми чемпионат ба миён овард. дар ин нашри барнома нисбати рақобатҳо ва тағйиротҳои ҷадвали мусобиқа васеътар ҳарф мезанем. моро пайгир бошед. бозии хеле муҳими даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ин рақобати тимҳои Моҳири Ёвон ва Сароикамари 5 буд. дар асл ҳардуи дастаҳо рақиби ҷадвалӣ буданд. пеш аз бозӣ Моҳир дар мавқеи чорум қарор дошт ва Сароикамари 5 бошад дар ҷои панҷум. ҳарчанд Сароикамар дар сурати бохт ба ҷои панҷум намерафт, аммо Моҳири Ёвон дар эстафетаи чоргонаи аввал аз Сомон боз қафо мемонд. аз ин рӯ футболбози дастаи Моҳир тамоми нерӯи худро сарф карданд то дар ин рақобат 3 имтиёзи ба ҷон баробарро ба даст биёранд. он нақшае ки муқобили Сароикамар кашиданд воқеан кор дод. бозингарони Моҳир мисли оташ аланга гирифтанд ва ҳуҷумҳои барқосоро зуд бароҳ монданд. дар ин дидор футболбози ин даста Ҳоҷи Акбар Холмуродов дурахшиши алоҳида дошт. хулас бозингарони Моҳир бо кадом ҳисоб Сароикамарро шикаст доданд, дар сӯжаи ҳамкорона мо мутаваҷҷеҳ мешавем. дар даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум тимҳои Моҳири ноҳияи Ёвон ва Сароикамари ноҳияи 5 андари майдони рақобат шуданд. муборизаи асосии дастаҳо ин барои аз даст надодани мавқеъҳои худ дар ҷадвал буд ки дар сурати бохт яке аз тимҳо аз мавқеъи худ як зина поин мефаромад. бозӣ дар майдони марказии ноҳияи Ёвон сурат гирифт ва мухлисони бешуморе барои дастгирии тими маҳаллӣ омада буданд. ҳанӯз дар дақиқаҳои аввал футболбозони дастаи Моҳир як бозигузории хеле ҷолибро ба роҳ монданд ва бо аксулҳуҷум ба дарвозаи дастаи меҳмон наздик шуданд ки билохира Ҳоҷи Акбар Холмуродов ба задани голи якуми дидор даст ёфт. дар дақиқаи 38-уми дидор дар як ҳуҷум футболбозони дастаи Сароикамар дар дохили ҷаримагоҳи худ муқобили футболбози дастаи Моҳир қоидаи бозиро вайрон намуданд ки довари бозӣ Наврӯзҷони Сулаймонӣ ба дарвозаи дастаи Сароикамар зарбаи 11 метра таъин кард. дар натиҷа футболбози соҳибноми дастаи Моҳир Шоҳинбоев дар иҷрои пеналти иштибоҳ накард ва голи дуюми дастаи Моҳирро ба ҳадаф расонид. баъди голи мазкур боз барои футболбозони дастаи Моҳир имконияти навбатӣ ба вуҷуд омад. дар як бозигузорӣ футболбози ин тим Аваз Қамчинов ба задани гол даст ёфт, аммо довари рақобат бо сабаби офсайд голи мазкурро ба инобат нагирифт.
дар охирҳои қисми аввал боз футболбозони дастаи моҳир ҳуҷуми навбатии худро таъсис доданд. Аниқтараш, дар дақиқаҳои иловагии қисми аввал футболбозони дастаи сарои камар аз уҳдаи иҷрои зарбаи стандартӣ набаромаданд ва ин боис бар он шуд ки бозингарони моҳир ба аксулҳуҷум гузаранд ки дар ниҳоят зарбаи ҳоҷи акбар холмуродовро ҳарчанд дифоъгарони сарои камар баргардониданд, аммо довар ишора кард ки тӯб хатти дарвозаро убур карда буд. Бо ҳамин дастаи моҳир дар қисми аввал бо ҳисоби 3-0 пешсаф буд ва бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд. қисмати дуюми рақобат низ бо ҳуҷумҳои пайи ҳами дастаи моҳир сипарӣ мешуд. Дар як фурсат Шоҳин Боев тӯбро аз маркази майдон қабул кард ва онро ба ҳамдастаи дигараш Аваз Қамчинов партоф намуд ки футболбози мазкур дар ҳолати 1-1 бо дарвозабон тавонист ба задани голи чоруми даста ноил бигардад. ҳарчанд футболбозони дастаи сарои камар ҳам дар дақиқаҳои боқимонда кӯшишҳои зиёд намуданд, аммо хатти дифоъи дастаи моҳирро убур кардан натавонистанд. дар ниҳоят дар охирин дақиқаи бозӣ, лаҳзае ки сонияҳои ба шумор монда буд, футболбози дастаи моҳир Фахриддин Мамадқулов ба задани голи панҷуми дастаи моҳир даст ёфт. Сараввал дифоъгарони дастаи моҳир тӯбро ба дохили ҷаримагоҳи сарои камар ҳаво доданд ва Шоҳин Боев ба Фахриддин паси голии хубе анҷом дод ки Мамадқулов дар ниҳоят бо зарбаи нишонрас бори охир дарвозаи сарои камарро рахна кард. бо ҳамин дастаи моҳир бо ҳисоби бузурги 5-0 дастаи сарои камари ноҳияи 5-ро мағлуб кард ва бо 34 имтиёз мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқаро моли худ гардонид. Сарои камари 5 бошад бо ин бохт ба зинаи шашуми ҷадвали мусобиқа поин рафт. бозии хеле муҳими дигар ин рақобати дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ва Сомони Данғара буд. муҳимияти рақобат дар он буд ки парвоз дар сурати бохт фосилаи имтиёзҳояш аз Ҳулбуг ба маротиб кам мешуд ва интригаи мусобиқа ҳам коста мегардид. Сомо низ барои боқӣ мондан дар мавқеи сеюм мубориза мебурд ва дар сурати бохт ин даста ҳам ки муддатҳои дароз дар ин мавқеъ буд ба мавқеи чорум мерафт. аз ин рӯ бозии хеле муҳим барои ҳар ду даста буд ки дар ниҳоят ҳар дуи тимҳо бозиро мусовӣ карданд. футболбозони дастаи парвоз ҳарчанд шонси зиёд барои ҳисобро бар нафи худ намудан доштанд, аммо хатти дифоъи хеле пурқуввати Сомони Данғара иҷозат надод то ин даста нақшаҳои худро амалӣ намояд. дар ниҳоят бозингарони дастаҳо ба задани дуголӣ даст ёфтанд ва бозии мусовӣ мавқеи ҳар дуи дастаҳоро дар ҷадвал тағйир дод. парвоз дар мавқеи дуюм бо фосилаи 5 имтиёз аз Ҳулбуг поён меистад ва Сомон бо 34 хол ба ҷои чоруми ҷадвал баромад. ҷадвали умумии мусобиқа ба таври зайл аст. Ҳулбуг феълан бо 45 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва дастаи парвоз чигунае ки дар боло ишора кардем ҳарчанд як бозии кам аз Ҳулбуг дорад, вале бо 40 имтиёз мавқеи дуюми ҷадвалро моли худ намудааст. дастаи моҳир бошад 34 имтиёз дорад ва ба таносуби холҳо ва бозиҳои байниҳамӣ ӯро ба мавқеи сеюм бурд ва дастаи Сомон ки дар баробари дастаи моҳир 34 имтиёз дорад дар мавқеи чорум қарор гирифтааст. тахонаи ҷадвалро ду даста яъне Файзканд бо 11 имтиёз ва дастаи Исфара бо 9 имтиёз моли худ карданд. бозии ояндаи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба мо чунин бозиҳоро пешниҳод хоҳад кард. дастаи Исфара дар майдони худ дастаи Саразбро қабул мекунад. дастаи Сомони Данғара бошад боз ҳам як бозии мушкили дигарро муқобили Моҳир ба роҳ мемонад. дастаи Сарҳадчӣ дар майдони худ бо дастаи Файзканд мубориза мебарад ва дастаи Душанбе ба меҳмонии дастаи Шодмон меравад. бозии марказии даври мазкур ин рақобати дастаҳои Ҳулбуг ва Парвоз мебошад. билохира шояд муайян хоҳад шуд ки дастаи қавитарини чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум дар мавсими имсола кадом даста аст. дастаи Сарои Камар бошад бо дастаи Ёқут бозии хеле осон дорад ва ин ҳам дар майдони марказии ноҳияи 5 сурат мегирад. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки доир ба рақобатҳои даври 18-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум барои шумо шарҳу тавзеҳ дода шуд. то нашри дигар сарбаланду пирӯз бошед.